کسانی هستند که در یک ماه 200,000 روبل 300 500,000 روبل کار میکنن تقدر به اینا هست یعنی بیزنسمن باشه یگان دخل داشته باشه در روسیه میشوه نه که آدم ابیشنی که حاضر در استرویکا بگیم کار میکنه با 60 70,000 روبل انا کورس خمیدگی ایس در تاجیکستان قیمتی شدگی اینجا در با نرخ پاتن گران شدگی вообще невыгодной. Масалан, худи ҳозир дар Москва ва Московский област 7,500 рублей шудагай. Пеш ай соли нав 6400 рубл буд. Ҳозир 7,500 рублей шудагай. бародароне ки дар хонаводатон ҳастай кӯдакое ки синфи 3 синфи 4 мехонанд бародаро тоже синфи 18 мехонанд дар ҷогоҳашон тар мекунанд аз ширкати дорои гӯҳӣ ба шумо як дороро тавсия метавонем ки результати хуб дорад тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи мо бесплатна ватсапда муроҷиат кунед. хабарҳо аз хориҷи кишвар қурби асъори миллӣ имрӯз 119 сомонӣ баъзе вақт курс мехама ва баъзе вақт кам боло мерава. имрӯз дар бораи як мавзӯи бениҳоят муҳим барои муҳоҷиро чаро рубл ин қадар паст аст кай рубл боло мешава ва нархи патент дар соли 2024 чанд шудааст. дар бисёри шаҳру ноҳияҳо фарқияти патент зависит аз кору фаъолият ва аз шаҳру ноҳияҳо мекунад. масалан худи ҳозир дар Москва ва Московский област 7,500 рублей шудагай. пеш аз соли нав 6400 рубл буд. ҳозир 7,500 рублей шудагай. яъне 1100 рубл гирифтан нархи патента боло бардоштан. А курси имрӯза 118,5 119 сомон ай. яъне баробар ба курси Тоҷикистон пашти роу нашидеста. ина мехелада рубл камакак боло ай. агар ҳамин рубл 100 шава яъне 1:1 мешава. ҳозир 1% ай бигем. хоб дӯстони азиз вақте ки курс 118-19 сомон шудагиай ҳамин доллар чӣ хеле ки вақте курси русӣ то 170 сомон буд ҳамин доллар 1000-1100 ҳамин бозӣ мекард. ҳозир рубл 119-120 сомон шудагиай доллар 1100 чанд сомон ай яъне 1100 сомон ай 1090 чанд сомон ай ҳамтари ай мақсад яъне ягон дигаргунӣ ба доллар нест. фақат иҷа роли асосира рубл қатъи сомонӣ бозӣ кардеста. иҷа саволҳо ба миён меояд ки рубл хамид курсуша патент нарх гарон шуд. мардуми муҳоҷир аз 30,000 рублей то 50-60,000 рублея ойлик мегиранд ва дар Тоҷикистон боша як линча орд қариб доставкаш қатъи бигем 400 сомонӣ мешавад. хоб яъне як линча орди якум 50 килограмма то хона тамиёри грубо говоря хай минус плюс 400 сомон мешавад. дӯстони азиз барое ки баъзе деҳотҳо то 50 сомон ай доставка яъне такси. хоб яъне дӯстони азиз ки курси ҳозира қатъи дар Россия невыгодной кор кардан яъне касоне ки дар Федератсияи Россия айни ҳол кор кардестен фақат за выживание яъне сума ки шумо айни ҳол кор кардестен мехӯрен мепӯшен зиндагитона мебарен азоб мекашен ва шумо ягон чир каса карда наметонен. шумо сол буд мешава каса карда хона рафта наметонен. барои мо рубл ба тоҷикӣ ҳозир пашти баробар шудагиай. я мақсадҳо касоне ҳастанд ки дар як моҳ 200,000 рубл 300-500,000 рубл кор мекунанд тақдир ба ино ҳаст яъне бизнесмен боше ягон доход дошта боше дар Россия мешава на ки одами обичне ки ҳозир дар стройка бигем кор мекунад ба 60-70,000 рублей курс хамидагиай ис дар Тоҷикистон қиматӣ шудагиай инҷа дар бо нархи патен гарон шудагиай вообще невыгодной. лек мардум то ҳозира кор кардестиянд. бисёри мардум чаро дар Тоҷикистон кор намекунанд ки худи ҳозир ойлики Тоҷикистон ба Россия баробар шудагиай. яъне инами ҳозир як ҷавоне стройка кор куна кладка стяжка мақсад намтари чизора кор куна агар дар ҳамон Тоҷикистон моҳошда 10,000 сомон запросто кор мекунӣ бачача. 10,000 сомон дар иҷа ина ҳисоб ку ки 80,000 рублей меша 80 чанд ҳазор рублей меша. мисол бо шурӯъ фикр кунед калкуляторда. мақсад дар ватанат шишта 70-80 ҳазор рублей
کار میکنی به شرطی که اسپسیالیست باشی مثل همون کلاتکا و شکاتور کرده یگان پاتولوگ یگان چیزا بتونی. خب مسئله اساسی ایه که روبل کی بالا میرود طولی 1 سال میشود که روبل همین تا استودگی محصولات نرخ و نوا در آسمان رفتگی و پاتنت اینا با 1100 روبل گران شد. دوستان عزیز این یک مصیبت برای مردم مهاجر و کسانی که دور از وطن در خارج کار میکنن. نظر از سالهای گذشته در روسیه مهاجران تاجیک و ازبک ترک کرده با دیگه خارج رفته استیان، یعنی امریکا رفته استیان، پولشا رفته استیان، دیگه دولت ها کارکنی رفته استیان برای که در اونجا دلار یورو کار کرده استیان و یعنی که روسیه ده بهتره. رشته سخن دراز نمیکنیم و همه شما خانه آبادی تنسیتی خواهانیم. امیدواری آن هستیم که همش خوب و خوشحال و خوشنود می شود. باقی در امان الله.